дастрасӣ ба хизматрасониҳои ширкати АНТ барои сокинони шаҳри Исфара боз ҳам қулайтар гардид, зеро дар ин ҷо маркази хизматрасонии ширкати телевизионии АНТ ифтитоҳ гардид. Дар маросими кушодашавии маркази нави хизматрасонии масъулини ширкат, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара, шарикону муштариони фаъоли ширкат иштирок намуданд. Дар суханронии худ директори ширкати мазкур оид ба ҳазорон муштариони фаъол, ки тӯли зиёда аз 18 сол инҷониб хизматрасониҳои босифат расонида шудааст, қайд намуд. баҳри сарфакории муштариён ҳанӯз аз ҷониби ширкат таҷҳизотҳои телевизионӣ ба истифодабарӣ дода шуда онҳо ройгон таъмиру иваз карда мешаванд ва инчунин хизматрасонии уставои ширкат низ ройгон мебошад. чанде пеш ширкат шумораи шабакаҳоро ба 180 адад расонида рӯйхати шабакаҳоро гуногун ва шавқовар намуд. мо саъю кӯшиш дорем ки шумораи марказҳои хизматрасонӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо зиёд намуда сифатҳои хизматрасониро боз ҳам баланд бардорем. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди асри нави телевизион яъне АНТ аз соли 2004 ба фаъолият шурӯъ намуда яке аз аввалин ширкатҳои ватании мавҷию ноқилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки фаъолона хизматрасонии телевизионии рақамиро дар вилояти Суғд пешниҳод менамояд. ин аст ки аз хизматрасониҳои ширкати мазкур сокинони шаҳри Исфара низ истифода менамоянд. чуноне ки дида истодед, имрӯз дар шаҳри Исфара маркази хизматрасонии ширкати АНТ ба фаъолият шурӯъ мекунад ва ман боварӣ дорам ки ин марказ барои муштариёни худ, барои сокинони шаҳру деҳоти Исфара хизматнокии сатҳи баландро ба иҷро мерасонад. дар маркази нави хизматрасонии ширкати АНТ шароити хубу замонавӣ барои муштариён фароҳам оварда шудааст. айни замон тавассути шабакаи ширкат 180 шабакаҳои телевизионӣ пахш мешавад. пахши шабакаҳои телевизионӣ бо сифати Full HD амалӣ мегардад. бастаи шабакаҳо ба ҳар таб ва синну сол пешбинӣ шудаанд. дар ифтитоҳи маркази нави хизматрасонии ширкат чанде аз муштариёни фаъол изҳори хушнудӣ намуданд. من به این شرکت تلویزیون ANT بسیار می‌نادر هستم که چند سالی است که ما همکاری میکنیم. من امروز با من فیلیالی نو شده شد. ما با کاری ما آسان شد. ما نزدیک فیلیال می‌بینیم همکاری ما دوام میدیم. айни замон мавҷи телевизионии ширкати АНТ қисми зиёди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро фаро мегирад. барои муштариён 7 маркази хизматрасонӣ амал мекунад. аз оғози сол 3 маркази хизматрасонии нави ширкат ифтитоҳ гардид. масъулин нақша доранд то охири сол дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят низ чунин марказҳои замонавиро ифтитоҳ кунанд. барои боз ҳам ба муштариёни худ наздик шудан ва сифати хизматрасониро ба онҳо пешкаш кардан имрӯз дар шаҳри Исфара боз як маркази хизматрасонии замонавӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. умедворем ки бо баробари кушодашавии ин марказ миқдори муштариёнамон дар шаҳри Исфара боз зиёд шуда онҳо аз хизматрасониҳои мо баҳраманд мекарданд. маркази нави хизматрасонии ширкати АНТ дар суроғаи шаҳри Исфара, кӯчаи Абдурахмони Ҷомӣ ҷойгир мебошад. хизматрасонии он ҳамарӯза барои муштариён бароҳ монда шудааст. гузориши Уғлой Раҷаб ва Супон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.